салому алайкум, рӯзи ҳамагӣ ба хайр бошад. Як хабари муҳим аст барои касое ки коргар шудани оманиям дар Туркия. Ин ҳам дар бораи маоше ки дирӯз президент таъин кард барои шахсони коригар. тибқи ахбори дирӯз ин аст ки камтарин маоше ки дар моҳ шахси турки безан ҷавон яъне бигира бояд 5500 бошад. ин пасттарин маоша, яъне касое ки оманияну коргар шиданиянд дар Туркия дар пеши дасти ягон кас да кор ки мекунанд, ягон фирмада медроянд, бояд бидонанд ки пасттарин маоше ки метиҳанд ҳозир 5500 аст. барои ҳамин дар ҳангоме ки қатишон гап мезанем муайян кунем ки ай 5000 камтон ната. 5000 кори монанди аскаруҷратш меган инҷа, яъне шахсе ки любой кора мегаш, ин кора бикӯ, ӯ кора бикӯ, ин хел бикӯ, ягон ҳунар надорад, ҳамин одама аскарш меган. ҳамира пасттарин маоше ки бояд битан дар моҳуш 5500 ай. агар ту ҳунар дошта бошӣ, забон дошта бошӣ, ана корои муайян карда битунӣ, бояд ки эҳтиёт шавӣ ки ҳаргиз ай 5500 поёнтра натан. хай дар аввали кор вақте ки шурӯъ мекунӣ намедонӣ забона, мумкин ай 5500 сар кунӣ хубтара. не ки вақте агар ки дар худат боварӣ дорӣ ё корборта худат медонӣ, пас дар коргар шудан ай 5500 дигар поён нарх гузорӣ накунӣ. курси доллар агар ҳозир 16.6 боша, 5500аш тақрибан 330 я 350 доллар мешавад дар моҳ. бояд ҳамин қадар кам набоша. оилӣ ки мегирифтагитон. зиндаву саломат бошед.